нишасти матбуотиамонро доир ба натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳри Душанбе дар давраи соли 6 моҳаи соли 2023 оғоз менамоем. дар ибтидо мехостам ба шумо намояндагони воситаҳои ахбори умма барои ҳамкориҳои самарабахш ҷиҳати сари вақт инъикос намудан оиди дастовардҳои шаҳри Душанбе миннатдории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо расонам. дар нишасти имрӯзаи мо муовинони раиси шаҳри Душанбе, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, роҳбарони сохторҳои дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе ва роҳбарони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иштирок доранд. аз 2256 муроҷиатҳои воридгардидаи шаҳрвандон 1724 ададро муроҷиати хаттӣ, 20 муроҷиат ба воситаи сомонаи раиси шаҳри Душанбе ва 512 муроҷиат аз дигар мақомотҳо ва дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин 1005 ададро муроҷиати шифоӣ тавассути телефони боварӣ ташкил медиҳанд, ки сари вақт мавриди баррасӣ ва иҷро қарор дода шуданд. вазъи соҳибкорию сармоягузорӣ дар моҳҳои январ-июни соли 2023 дар шаҳри Душанбе шумораи умумии субъектҳои хоҷагидор ба 43982 адад расидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 791 адад ё 1.8% зиёд мебошад. шумораи шахсони ҳуқуқӣ дар ин давра 8515 нафар нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 109.8% ва шумораи соҳибкорони инфиродӣ бошад 35157 нафар 100.1%. аз ҷумла бо патент 24184 нафар 101.6% ва бо шаҳодатнома 10285 нафарро ташкил медиҳад. бо мақсади ҷоноб намудани кор дар самти таҳия ва амалигардонии лоиҳаҳои гуногуни сармоягузорӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармояи мустақими хориҷӣ ва беҳтар намудани фазои соҳибкориву сармоягузорӣ дар ин давра як қатор корҳо мавриди амал қарор дода шуданд. хизматрасониҳои коммуналию манзилӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти беҳбуд бахшидани хизматрасониҳои коммуналию манзилӣ ба ҳисоб рафта, ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани хизматрасониҳо ва беҳдошти ҳолати тозагӣ ва санитарии шаҳр пайваста тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. дар ин давра ҷиҳати беҳдошти вазъи бо об таъмиnnамудани пойтахт дар истгоҳҳои обтаъминкунии корхонаи воҳиди давлатӣ обукорези Душанбе 61.2 миллион метри мукааб оби нӯшобӣ истеҳсол ва истифодабарандагон интиқол гардид. аз ҷониби корхонаи мазкур ба истеъмолкунандагон ба маблағи 54.8 миллион сомонӣ оби нӯшокӣ интиқол дода шуда, ҷамъоварии маблағи он 48.1 миллион сомонӣ ё 87.7%ро ташкил намудааст. шуғли аҳолӣ, бозори меҳнат ва ҳифзи иҷтимоӣ тибқи маълумотҳои фаврӣ ба ҳолати 1 июли соли 2023 аз ҳисоби ба кор даровардани иншоот ва баланд бардоштани иқтидорҳои истеҳсолию хизматрасонӣ мавҷуда дар корхонаи муассисаҳои шаҳр новобаста аз шакли моликият зиёда аз 21486 адад ҷойгоҳи корӣ таъсис ва барқарор карда шуд. дар давраи ҳисоботӣ тавассути мусоидати мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ 5041 нафар шаҳрвандони бекор ба ҷойи корӣ таъмин карда шуд. аз ин шумора 2731 нафарро занон ташкил медиҳанд. кор дар самти идеологӣ мақомоти
мақомот фаъолияти худро дар самти рушди маънавиёт, ташаккули ватандӯстиву хештаншиносии сокинони шаҳр, дастгирии фаъолияти эҷодии шаҳрвандон, тарбияи ахлоқии ҷомеа мутобиқ бо арзишҳои фарҳангию миллӣ, умумибашарӣ ба таври ҳамешагӣ равона намуда, дар ин давра 54 маротиба вохӯрию мулоқотҳои бевоситаи роҳбарияти мақомот бо фарогирии зиёда аз 10 ҳазор нафар масъулини сохторҳои марбута ва сокинони як қатор шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи пойтахт доир карда шуд. Соҳаи маориф яке аз бахшҳои асосии фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ҳисоб рафта, баҳри рушди ҳамаҷонибаи он пайваста чораҳои муассир амалӣ карда шуда истодаанд. дар шаҳри Душанбе 161 муассисаи таҳсилоти томактабӣ, аз ин теъдод 96 муассисаи таҳсилоти томактабии буҷетӣ, 53 муассисаи томактабии хусусӣ ва 12 муассисаи томактабии назди корхонаву ташкилотҳо бо фарогирии 31471 нафар тарбиягирандагон ва 1825 нафар мураббиёҳо фаъолият намуда истодаанд. соҳаи тандурустӣ масъалаи беҳтар намудани дастрасӣ, сифат ва самаранокии хизматрасонии тиббӣ ва аҳолӣ, инчунин рушди шаклҳои нави кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ яке аз вазифаҳои асосии мақомот ба ҳисоб меравад. дар сохтори тандурустии пойтахт айни замон 61 муассисаи табобатию пешгирӣ фаъолият менамоянд ки аз ин 16 беморхона, 2 маркази дастгирии оила ва кӯдак, 15 маркази саломатии шаҳрӣ, 4 маркази стоматологӣ, 12 муассисаҳои соҳавӣ, 5 маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ, 3 стансияи дезинфексионӣ ва 4 муассисаи ёрирасон мебошанд. ҳозирини гиромӣ, ҷавонон ва варзиш дар робита ба татбиқи самаранокии сиёсати давлатии ҷавонон ва варзиш дар ин давра як қатор тадбирҳо амалӣ гардиданд. бо ин мақсад дар пойтахт дар давраи ҳисоботӣ баҳри рушди инкишофи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар маҷмӯъ 2014 чорабинӣ бо фарогирии 795 ҳазор нафар заронда шуд. дар шаҳри Душанбе 10 муассисаи давлатии мактабҳои махсуси варзишии олимпӣ мавҷуд буданд. дар онҳо 196 нафар мураббиёни дорои дараҷа ва унвонҳои фахрию варзишии баландихтисос ва 6357 нафар варзишгарон дар 345 гурӯҳ машқу тамринҳоро бароҳ мекарданд. сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими маърифкунандаи давлату миллат, таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои мардумӣ ба шумор рафта, рушди он ба инкишофи ҳамаҷонибаи соҳаҳои иқтисодӣ аз ҷумла соҳаҳои хизматрасониву маишӣ ва истеҳсолӣ мусоидат менамояд. дар ин давра беш аз 92,6 ҳазор меҳмонон аз хориҷи кишвар ба шаҳри Душанбе сафар намуданд ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 13,5 ҳазор нафар ё 17% зиёд мебошад. бо мақсади ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ ба кишвар ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси ниёбон 59 чорабиниҳои гуногуни сайёҳӣ ва 23 мулоқоту корҳои фаҳмондадиҳӣ ташкилу баргузор карда шуд. вазъи ҷинояткорӣ, таҳлили фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ оид ба ҳолати ҷинояткорӣ дар ин давра нишон медиҳад ки шумораи умумии ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2288 ҷиноят ё 7,1% кам мебошад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе раванди иҷрои қарори супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар чорабиниҳоеро ки
بواسطه و تامین رشد اجتماعی و اقتصادی شهر نگرانده شدند تحت نظارت دائمی قرار داده جهت تطبیق سریعانه آنها در آینده نیز چاره‌های ضروری می‌اندیشند. محترم روزنامه‌نگاران، نوابسته از این در بعضی ساحه‌ها کمبودی‌ها نیز جای دارند و اهل کلکتیو شهرداری برای اصلاح کمبودی‌های جای داشته در این سال‌های دوم و رشد باثبات پایتخت عزیزمون تأمین نیرو و دانش خویش را روانه می‌نمایند. محترم اشتراکچیان نشست در آخر با اطمینان کامل اظهار می‌نمایند که مردم شریف پایتخت جهت عملی نمودن سیاست خردمندانه پیشروی معظم ملت و اقدام‌های سازنده رئیس شهرمان با خاطر رشد استوار و شهر معاصر و پیشرفته مبادله گرداندن شهر دوشنبه و استقبال شایسته از تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان من بعد نیز با عزم اراده قوی بنیادکاری پایتختمان را با آینه واقعی ملت تمدن‌ساز تاجیک و دولت صاحب استقلال تاجیکان تبدیل می‌دهیم. محترم اهل نشست، طوری که اطلاع داده بودیم برای توجهتان تشکر زیاد. معاونان و ساختارهای شهر اشتراک دارند. مرحمت. استاد ارجمند سعید حیدر هستم. رفع اطلاعاتی شما اویدی وضعی انداز و اجرای نقشه بودجتی چیزی گفته نشده است. اولا باید همین چیز میشد چون که از روی که معلوماتی که ما داریم کار در این سمت از طرف مقامات انداز بسیار خوب برآمده شده است و اجرای نقشه ها نیز موافقی طلب است. لیکن در ورقه شما جای دادن نشده است. بعد از اون میگذاریم به سوال کار خوبی اداره ذخیره ها و کارکرد محصولاتی که در شما وجود دارد بسیار شایسته تحسین میباشد که قریب که کل جمهوری گوییم قسمت جنوبی بغیر از ولایت سوت محض از محصولات های همین اداره استفاده مینمایند، مخصوصا اداره تاج مطلوبات. ما چندین مرتبه ایرا گرفته بودیم اویدی فعالیتی این مؤسسه که در شهر دوشنبه ممکن 10 ماشین زیاد داشته باشد و یک اداره قلابی ماندگان در کل مناطق سودا میکنند، از همون اداره ذخیره‌های شهر دوشنبه خریداری میکنند یا از بازارهای یک فروشی شهر دوشنبه و فروش میبرند. من میخواستم برای چی نسبت این عمل از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه گرچه دهها ایراد هم بود، حالت سانیتری و اپیدمیولوژی و نقلیات وقتی که در روز سودا میکنند موافقی باید نظر باشد، یگان چاره‌جویی کردن نمیشه. وقتی که محصولات استحصال نمیکنند محصولات خریداری میکنه، خلابی میکنه، چی لازم بود برای سودا اجازه دادن در حدود شهر دوشنبه. دیگر از اون اویدیش راهها ما چندین مرتبه گفتیم همین سردار مؤسسه راههای شهر دوشنبه یا که ساخته شونده شهر دوشنبه در همین زد در شاهدی شما وعده کرده بودن که امسال اصلا هم نفر امسال 50 کیلومتر راه میسازن. این در شاهدی شما بود. ماه علاقه ماه هشتم سر شد، لیکن میگفتن که در بوجا بغیر از همون راهی که چاره‌کاران و مؤسسه نگهداری راههای ناحیه سینو و رئیس ناحیه سینو عملا موافق چیز تعمیر و تجدید کرده است. دیگر در یگان سمت نیست، مخصوصا روی خرنگان و پاورات کلخوز رسید تا حضرت مولانا که یکی از گنجینه‌های ملی تاجیکستان میشد، هم دینی و هم فرهنگی. دیگر از اون در یگان سمت فعالیت نیست، گویا که بسیار کاری خوب کرده باشند. در همین که در نزد شما استاد زدمند وعده کردن که 50 کیلومتر ما راه میسازیم، لیکن این عمل تا امروز در کجا صورت گرفته است ما با چشم سر مشاهده نکردیم. در راههایی که وارد گشتن از حدود ناحیه رودکی. دیگر از این حالت سانیتری و اپیدمیولوژی اگر راهبرش باشند یک تصور کنید بازاری که جایی که چکه و جرغات و یا که کلا و پاچه میگیره در بازار دیگران اگر همین نفر خودش دیده باشد یا از همونجا رفته خریداری کردن یا حالت همون موقعی و همون حالت سانیتری همون یک جایه. بعد دیگر از اون در خود همین بازار حالتی زیدی سوختار تصور کنید یک مسافه یک متر است چقدر همون مردم و چیز در اونجا بنیاد شده است. حالا که در پسیوی همین 10 گیتر زمینی انداز من فکر میکنم که شاید رقم‌های شما
пешакӣ бошад, боз ба таври мушаххастар ман суханро ба сарпарасти ҷамъияти соҳа муовини раиси шаҳри Душанбе Абдурахмон дода мекунам. шаҳри Душанбе ба 1 миллиард 764,7 миллион сомонӣ пешбинӣ шуда буд ва дар доираи корбарии бевоситаи мақомоти шаҳр нақшаи мазкур ба 109,3% иҷро шуд. яъне дар нимсоли аввали соли 2023 нақшаи даромади бюҷети шаҳри Душанбе ба 1 миллиард 928,6 миллион сомонӣ иҷро гардид. ин қариб 110%ро нишон. агар иҷозат бошад вобаста ба фаъолияти тоҷик матбуот, албатта шумо дуруст қайд кардед, дар ин ҳолат дар ҳолати шаҳрдорӣ албатта аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе гурӯҳи кории махсус бо супориши бевоситаи раиси шаҳри Душанбе ташкил карда шуд ва мақсади асосии гурӯҳи кории мазкур ин ба тартиб даровардани нуқтаҳои фурӯш, дигар бозорҳои коммуналию хусусии шаҳри Душанбе. аз гуна аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар нимсоли аввали соли 2023 вобаста ба он нуқтаҳои савдое ки аз ҷониби тоҷик матбуот буданд пурра, яъне харибки барои риоя кардани ҳолати санитарию эпидемиологӣ ва ба талаботи шаҳрсозӣ мутобиқ намудани ҳамаи нуқтаҳои фурӯш маълумотҳои дахлдор пешниҳод шуд. аз ҷумла дар ноҳияи федератсияи шаҳри Душанбе мо якчанд нуқтаҳои савдои тоҷик матбуот буданд ба талабот ҷавобгӯ набуданд пурра бартараф кардем ва аз он маконҳое ки буданд бардошта бурдем. шумо агар огоҳ бошед, дар чорроҳаи 46 микрорайон дар ҳамунҷо аз ҳамаи ҳолати бадтарини тоҷик матбуот буд ки мо ин ҳолата пурра бартараф кардем, яъне нобуд кардем ва вобаста ба дигар нуқтаҳое ки ҳастанд аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе аллакай ба худи роҳбарияти тоҷик матбуот муҳлат дода шудааст ки барои бартарафсозӣ, тозакунӣ ва ба ҳолатҳои санитарию эпидемиологӣ мутобиқ намудани талаботҳо. вобаста ба захираҳо шумо қайд кардед, албатта бисёр дуруст қайд кардед, аз ҷониби мақомот дар давраи ҳамони зимистонгузории соли 2022-23 захираҳо буданд ва мо нақша кардем дар солҳои 2023-24 низ теъдоди захираҳоро зиёд мекунем ва албатта бисёр дуруст қайд карда шуд ки дар ҳолати нимсоли аввали соли 2023 шумо шоҳиди зинда будед ки танҳо мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе тавонист ки дар бозорҳои ҳудуди шаҳри Душанбе теъдоди зиёди маҳсулоти ниёзи аввалро, яъне нигоҳдориро захира кунем ва нигоҳ доштани нарх, худи пиёз, худи гӯшт, худи дигар маҳсулотҳое ки ҳастанд, шумо шоҳид будед ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ба чӣ қадар нарх боло рафт. ва мо тибқи дастури супоришҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дар соли 2023-24 аз ҷумла теъдоди пиёзро боз зиёдтар захира мекунем. албатта инам барои дастраси ба аҳолӣ ба маҳсулоти ниёзи аввал бо нархи дастрас ва дигар самтҳое ки ҳастанд. бо қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе дар арафаи идҳо ва дигар ҷашнҳои миллию ҷумҳуриявӣ ки мо дорем ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия яъне пешбинӣ шудааст. новобаста аз ин бо назардошти супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар шаҳри Душанбе шурӯъ аз моҳи июн қариб ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе якшанбе дар боғҳои шаҳри Душанбе дар 4 ноҳия намоиш фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва барномаҳои фарҳангию фароватии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ омада дар шаҳри Душанбе баргузор карда истоданд ки ин фурӯши маҳсулотҳо низ бевосита аз нархи бозор, аз нархи ҳатто бозори якрӯз, яъне пасттар пешбинӣ шудааст. дигар ҳолатҳое ки шумо дар бозори деҳқон қайд кардед, албатта бо назардошти вазъи молиявии бозор марҳила ба марҳила мо дар дохили бозор аллакай бо ҳамун бетону асфалт яъне таъмин карда истодем ва албатта дар ҳолати зимистон мо шоҳиди зинда будем ки дар баъзе ҳолатҳо аз обу аз дигар вобаста ба маҳсулотҳо ва вобаста ба ҳолатҳои зидди сӯхторӣ албатта аз ҷониби гурӯҳи корӣ бо назардошти таъмини ҳолатҳои зидди сӯхторӣ санҷишҳо гузаронида шуданд. як қатор камбудиҳо ва норасоиҳо албатта ошкор карда шуданд ва марҳила ба марҳила ҳамаи онҳо бартараф шуда истоданд. дар мавриди бозори захираҳое ки шумо қайд кардем ва кӯчонидани бозори вориси Сомон, албатта дар ин ҷо мо чӣ хеле ки аломот қаблан дар нишасти семоҳа дода будем, бо ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе омода аст ки дар ҳамун бозори захираҳое ки мо дорем дар собиқ мошинбозоре ки дар поён буд
ҷойҳои дахлдор ҳаст ва албатта дар оянда мо кӯшиш ба кар метавем ки тамоми шароити мусоидро барои фурӯш ва ба озодона рафтуомади харидорону фурӯшандагон ҳаминро бояд хал карди дар ҳақиқат сохтмони роҳҳо ва сохтмони иншоотҳои иҷтимоӣ ин ҳамчун як афзалияти асосӣ дар мақомоти ҷоярии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе қарор дорад ва бевосита зери назорати муҳтарам раиси шаҳри Душанбе мебошад. имсол зиёда аз 18 километр агар қабул накунам роҳҳо ба истифода дода мешавад. аллакай мо баъзе дар кӯчаҳои мана Шевченко ҳозир омода аст кӯчаи Саъди Шерозӣ, Ҳофизи Шерозӣ, кӯчаи хиёбони Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ аллакай комиссияи корӣ кор карда истодааст. дар баъзешон аллакай комиссияи давлатӣ аллакай кор карда истодааст ва нисбати он ки гуфтанд ки 50 километр роҳҳо шояд сохта мешавад, дар ин ҷо мо бо шарикони бо лоиҳаташон корбарӣ карда истодем. баъзе ҳолатҳое ҳаст ки гуфтушунид мешавад, лоиҳа омода мешавад, инҷо манбаи маблағгузорӣ шояд бошад, устоди Задман дар ҳамин зал дар назди ҳамамо ваъда доданд ки ма 50 километр дар роҳое ки ворид гаштааст ҳатман дар ин ҳамин сохтмони таъмир гуфтаги буданд. сохтмони таъмир агар ҳисоб карда боиманда ман фикр мекунам ҳамин рақам бояд ки бошад. аллакай ҳисоб бебахшед шумо доим ҳавои гап мезанем як чизе бахшиш ҳавои худтон гап мезанед. 50 километр рафтем сохтем аз соли 2017 биен як дарда ҳамин ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ миам хади кор мекунам. шумо телевизор як тамошо кунед ҳамаи шишо метамра марҳамат биен пеш ҳамида ваъда агар аз соли 2017 зиёда аз 50 километр набошад ман завле наисмос хато дав гап назанед марҳамат биен мувофиқи нақша рафтест зиёда аз 50 километр аз 2017 гуфтум. бо дастури муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дар 4 ноҳияи пойтахт ҳозир корбарӣ рафта истодааст. хусусан аз ҳисоби заминҳое ки аҳолие аз ҳисоби ноҳияи рӯдакӣ ворид шудааст корбарӣ рафта истодааст. ман фикр мекунам ки ин масъала марҳила ва марҳила ҳалли шуд.